салому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. хоб бародаро, хонаи навбатӣ мо дар шаҳри Ваҳдат, ҷамъияти Карими Исмоил, деҳаи Ориён. деҳаи Ориён қарор дорад хонаи 79. ин дарвозаш рӯстакай раш кушод дарвоза оз медарем ба дарун маълумоти пураи хонаро метем дӯстон. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. баъзе бародарои буд ай Ваҳдат гуфт хона ба навор бугӣ. хоб як хона ёфтем, хонаро мефурӯшанд срочна. хона дар ҳолати хуб қарор дорад, полни асфалт, 6 сотиқ замин, 5 дар хона, об ҳам бочка дора, ҳам оби дарёи Кофарниён меояд, ҳам таи замин. ҳозир мерем хонаро полни мебинем. заминиш полни асфалт кардагӣ. хона ду ошона дӯстон, ду этаж, 5 дар хона. ай барда аден бо кадагӣ ҷои душевой, ҳоҷатхона ғайраш. озираш да шикатури холия дӯстон хона берунаш снаружи ремонт дора. дар ҳолати косметикӣ қарор дора беруни хона. хоб медарем ба даруни хона. 120 квадрат дӯстон, обши ду ошона. бо як бор дига размеруша гап мезанем. рӯстаки хол мешавад, як калидор калон. дар якум ошона дар хона ҷои душевой. якум хона аз тарафи дасти рост 4.5 ба 3.5. дута триза, якта бари хона, якта рӯпаруи ҳавлӣ, абои задагӣ, светош гуфтем пастайняй, люстра. чорним ба синӣ. хоб калидор рӯстакӣ роҳ мешавад. як хонаи дигар 2.5 ба 3.5. як триза аз тарафи қафо, абои задагӣ. баржда ҷои душевой. як 120 квадрат гуфтем. об 16 меора. лесенсаи чӯй ба дуюм ошона мебурем. дуюм ошона мансард дӯстон, 3 дар хона. инаи пишти хонай бучкаи нимтона об 550. инҷа ошхонаву ҳоҷатхона мерем мебинем дӯстон. хоб 3 дар хона, дар боло раҳ ба криша. болоида баланда вале бо як 2 метри дига раҳ. 4.70 ба 2.20. рӯстаки триза аз тарафи ҳавлӣ. сеуси ба чуруси як хунаш ки сафед кардагиай. абои надураи хунаш. як тризаишам ай пеши ҳавлӣ. سمگ خونش سه و سی با 2.5
Шама пишти хона триза. Абой задagi. Мефарем ба поён ҳавлиро нишон медиҳем. Гӯшхона баъзе чизоша мебинем. Баъд номрои соҳиби хонаро мемонем, занг мезанем дар номро, маълумоти пуррара соҳиби хона метиҳад дӯстон. хоб ин аҷа ҷои боғш бигем. дарахтҳои мевадор, хурмо, бисёр дарахтон. инҷа агарот у парада дӯстон ози мерем нишон медиҳем. уҷа фундамент бардоштагиян. ина пишти хона. дута душевой дора, якта беруна, якта даруна. инҷа ҷои раздивал кашф мешавад. инҷора нав сохтагиян дӯстон, шикатури холӣ. инҷа ҷои душевой. ном хеле чӣ кардагиян. ҷои аллом хати мақсад хонаро гарм мекунад. печка. ина ҷуворав, овушсел, напори овушсоза, ина печка берун. инҷа ҷои ошхона. ошхонаи калон. инҷа дӯстон ҷои дедонхона, инҷа кухня буд. инҷа ҷои дедонхона бигем. ҳозираш дар дедон мондагӣ нестанд. гуфтем ки ҷара нав стройка кардагиян. ин баре ки дар омадем дидем, инҷа ҷои кухня буд. инҷа дедонхона. ҳозираш дар дедон давусна нишон медиҳем. ин роҳ ин тарафаш ҷои ҳоҷатхона. ин шамоли шикатури холӣ. якта дига ҳоҷатхона иҷа дора. ин шамам хеле иҷара мақсад метавонанд ки чапа кунанд. дар ҳар ҳол дар оҷа нав кардагиян. хоб бинен дӯстон, инҷа фундамент бардоштагиян. дедон ҳамиҷа мондагиян. ҳозираш да дедон усу бояд бизгара. инҷа фундаменти ҷои оғул барои ягон гов мақсад ягон чиз гӯспанд калон кардагиян. инҷара мисол метавонед бардорен, инаиша чапа кунед. инҷа калон ҳамиҷа саршавӣ то дарвозара ҷои ҳезмхона чӣ кардагия оғул будагия. инҷара чапа мекунед дӯстон, уҷаша мебардем. ин шиллояй. ҳамаи маълумоти пуррара додем дӯстон. заборуш ина поли бетон бардоштагияй. хона вичам соз аст. шикатури холӣ аст. мақсад кадом мегира ба фукуси худаш ремонт мекунад. як бор дига такрор мекунем. хона қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати Карими Исмоил, деҳаи Орион. хонаи 79 120 квадрат обшиями хона. 6 сотиқ замин, 5 дар хона, бочкаи нимтона дора. якум ошона ба кирпич пухта, дуюм ошона ба сементблок бардошта шудааст. нархи хона $45,000 амрикоӣ бо муомила дора. хариду фурӯш ба асъори миллӣ баром монда мешавад. номерои телефон барои тамос 934 18 09 03. як номери дигар 4 918 10. ҳар дам ин номерода занг мезанен. маълумоти пуррара соҳиби хона метиҳад дӯстон. хоб раҳмати калон. барои дастгирӣ дар канал обуна шавен, лайк монен.
барои реклама дар номерои админ занг занед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон.